дар деҳаи сулҳобод деҳоти тугараки ноҳияи восе ин боғ масъули меҳнати муборак мавлонова мебошад. ин бонуи зебопараст омӯзгори фанни биология аз ҳаёти олами растаниҳо хуб огоҳӣ дорад. боғе ки дар саҳнаи ҳавлии мактаб муборак 3 сол пеш бунёд кард, аз ниҳолҳои мевадиҳанда олу ва зардолу иборат буда имсол ҳосил медиҳанд. дарахтҳои гуногун шунондагиам, мевагия бисёраш, бодомай, и зардолуай, не ҳавлии хидма дар назар дорам. Бодом дорем, себи, себ, ангур, шафтолу, зардолу. дар ҳашари ободонӣ масъулияти муаллим бештар буда дар ин рӯз серкор аст. ӯ ба сокинони деҳаи сулҳобод ва ин ҳашарчиёни маъракаи ободонӣ ки қисми зиёди онҳо шогирдонаш мебошанд, тарзи дурусти шаклдарории ниҳолҳоро ёд медиҳад. дар шинонидани ниҳол муборак мегӯяд ки ҳашарчиён ҳатман ба қоидаҳои пешниҳоднамудаи олимон риоя намоянд. бо ҳамин тарз қисми зиёди ниҳолҳои боғҳои дар деҳа бунёд гардида бо маслиҳати муборак шинонида шуданд. ҳамин чиқрида мувофиқи реша кандем ҳамиҷара. дарахт чӣ қадар андозаш калон бошад, бояд чиқриму калонтар бошад. ҳозир мо ҳамиро тайёр кардем, мешинонемашон. дар маъракаи ободонӣ бо кӯмаки ҳашарчиён дар ин рӯз бехи ниҳолҳои саҳни ҳавлии муассиса мулоим карда шуда, дар қисмати заминҳои холии ҳашарчиён ниҳол шинониданд. дар якҷоягӣ бо кумитаи маҳалли деҳаи сулҳобод, сокинони деҳаи сулҳобод, омӯзгорон, кормандони хурдтехникии муассиса дар ҳашари ободонии имрӯза зиёда аз 300 дона ниҳолҳои мевадиҳандаи ороишӣ аз қабили себ, олу, зардолу шинонида, зиёда аз 100 метр соили селпартои байни деҳаро аз партовҳо тоза намудем. тибқи иттилои раиси кумитаи маҳалла, корҳои ободонӣ бахшида ба истиқболи наврӯз тоза кардани ҷӯйбору партовгоҳҳо ва ба шаклдарории дарахтон дар дигар кӯчаҳои деҳот ба роҳ монда шудаанд. гузориши хоҷа назриев, худойназар зуҳуров аз ноҳияи восе барои барномаи иттилоотии Навид.